Bu çi bişo. Салом алейкум. Dur be, Бози dur be, bak. ССК Помир ва Бахчи Ҳисор имрӯз ҳунарнамоӣ менамоянд. Бози полфинал. Имрӯз бози нахустини бози ССК Помир ва Бахчи Ҳисор оғоз мегардад. чор давраро гузашта ва ба финал мебароянд ва дар бозиро оғоз намояд. Рафтен. дар бозии оянда ҳосилоти фарфор бо вахши мурак имрӯз мешапанд. Ин голи нахустини ССК Помир буд. бо техникаи бисёр олӣ дар сатҳи бисёр ҳам профессионалӣ онҳо бозӣ доранд. ҳамлаи дастаи Бахчии Ҳисор бо шайба қарор гирифт, аммо ба муваффақият ноил нашуданд. Айни ҳол туп дар чия шайба дар дасти бозингарони дастаи кадом даст додае? Бахчии Ҳисор қарор дорад. Вайҳо метавонанд дар ҳамлаи ССК Помир буд, аммо бенатиҷа. ҳамла аз тарафи дастаи ССК Помир як ҳамлаи бисёр ҳам ҷолиб, аммо бенатиҷа анҷом ёфт. айни ҳол шайба дар дасти бозингарони Бахчии Ҳисор қарор дорад. комбинатсияи бисёр ҳайвонский дастаи Бахчии Ҳисор буд. шайба дар дасти бозингарони Бахчи ССК Помир. боз ҳам як комбинатсияи олӣ, аммо бенатиҷа. бисёр ҳам комбинатсияи аҷоиб. Gol. Gol ma být? Видео, гол буд. Не, буму, фираш намекунем. И гол не стай бача, гола я узел.